ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Auto TV. ирӯз 1 ноябри соли 2023 бачаҳо азиз. дар ёзанавор Opel ҳастанд, Volkswagen аст, Toyota, Mercedes, Opel Astra F, Astra H, Astra G, Jugli ва дигарро баҳри шумо тамошо кунед. барои реклама рақамҳо мондагиам имо WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. касоне ки мошинхари ҳақиқӣ ҳастед дар ҳамин канал подписатсия кунед. мо наворои нав мекунем, шумо хабардор мешавед. лайкҳоро фақат бимонед бачаҳо, акои азиз, лайкҳотонро бимонед. дар комментария ҳатман нависед ба шумо аз кадом маркаи мошин лозимай. мо аз рӯи комментария мехонем, навор пешниҳод мекунем барои шумо. эълона сар кунед, мегзарем ба эълони мошини рӯза. ҳама каса хушрӯ тамошо кунед. эълони якум аз баллонҳо сар мешавад. 4 та баллони R15 аз Astra G дӯстон қабул кардем. бо дискаҳои вагони 4 дона калпаки нави пачка ҳам дорад ҳамроҳи худаш. нархшон ҳамроҳи ҳамин калпак диска ҳамаш 1200 сомон меган. дар ноҳияи шаҳрина боз арзон ҳам мешавад дӯстон. просто мошини нав харидагиян, ино лозимишон нестай, барои ҳам мефурӯшандшон. ватсапшон рақами Россия дорад. метавонед занг занед. касоне ки дар Россия ҳастед, метавонед дар ватсапшон нависед. бо арзона ҳам мешавад. касоне ки мехарен, ҳамин рақамҳои +7 930 муроҷиат кунед аз номи сомонаи Auto TV. бигӯед ки мо аз канали Auto TV занг зазем, иншоалло шуморо бо арзона ҳам мекунанд. хулоса ки касе мехара, ҳамон одам занг занад. мошини фурӯшии якум Opel Astra F, солаш 1997, краскаи сирх, дар душанбе бо нархи 33000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин ҳолат, ҳамин состояние, ҳамин краска. сӯзишвориш бензини газай дар кузови хечбек. номерош транзит, солаш 97, дар душанбе. ҳабиё мотор 1.6 литр, коробкаш механика ҳай. мошин дорои ҳуҷҷати 1 сола, мотори 1.6 16 клапана. хоб, хулоса мошин ҳама тарафа қонуну қоидаш қатъия то 14 моҳи 10 2024 сола мошинча ҳуҷҷат дорад дӯстон. кондисионер, люк. хай хулоса мошин фикр мекунам қамешам қайд кардагӣ муда. мегзарем ба дим мошин Москвич иш дӯстон қабул кардем. рости ҳамин мошина ма хидм камера кардагим 1-2 соат пеш. дар ноҳияи восеъ бо нархи 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои Тоҷикистон дастӣ 918 16 48 14. рақамҳои TCL ватсапи маҳай бачаҳо. касе ки мехара, хоҳиш мекунем дар ҳамин рақамҳои 918 занг занен. рақамҳои худашонай. касоне ки дар Россия ҳастед, метавонед хаймада дар ватсап нависед. ҳолатиш беҳад хубай. полни қонуну қоидаи бачаҳо. бе ягон камбудӣ 20000 мега бо арзон мешавад. хай бо худотон занг занен, аз ҳол аҳволаш пурсен. состояниш чоткай. барои мардуми деҳа полни қоидаӣ кардагиян. фикр мекунем меарзад дӯстони азиз. ҳай мекунӣ мегарди. як камбуд документ надорад. ҳамиқа камбудӣ тамом. мошинхари ҳақиқӣ бошӣ, агар занг биза аз ҳол аҳволаш бипурс. хоҳиш мекунем дар рақамҳои 918 занг занем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ҳамон нафарое ки Daewoo Nexi мехарен, нигоҳ кунед. солаш 1996 ай бачаҳо. дар душанбе ай 22000 сомон нархаш. бензини газ қатъӣ мегардад. дар кузови седан, краскаи сафед. ҳабиё мотори 1.6 литр. моторша нав кардагиян. 1234 километр қайд кардага пробегша. коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 та баллони 80%. мотори Opel задагай. коробка 100%. ягон камбудӣ надорад. 22000 сомонӣ. нархи ҳамин Nexi солаш 96.
даруни мошин тозаки хушрӯ, беруниш краскаш, фасонаки хушрӯакай, мошин камрасходай, мотор як шашай. дӯстон, лайкҳоро бизанед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. рости дар комментария мо хондем мерседес хароам бидастай. мерседес бенз E-класс солиш 1997 айни ҳол дар душанбеи хидмон қарор дорад. бо нархи 32000 сомонӣ фурӯхта мешавад. фақат ба дизел ҳаракат мекунад мошин. дар кузифи универсал, мотор 2 литр, коробкаш механикай, панели маълумотҳои иловагиш, савдову гап чақи зиёдиш мегӯяд тавассути рақамҳои 888 68 4 метавонед занг занед. боз камтар муомила мекунем меган. беҳуда илтимос кардан ки нороҳатмон накунем бачаҳои азиз. ҳамин наворда лайк камонен. дар ватсап имо бародаротонро равон кунед. иншоаллоҳ ҳастанд нафарое ки мошинхаранд, онро равоншон кунед. канали моро тавсияшон кунед. мошини фурӯшии панҷум дӯстони азиз, як дона Opel Vectra A баҳри шумо солиш 1990. рақамоша мондем 5005 охираш барои муроҷиат кардан ва гирифтани маълумоти муфассали мошин. нархи мошина меган 12000 сомонӣ дӯстони азиз. айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, авиё мотор 1.6 литр, коробка передачи механика. мошин зуд ягон айб надорад. 12000 сум меган. дар сурат маълумай камтар ҷои пусидагиш ҳаст. мошин на хаду хадавои 100% техосмотр то охири ҳамин соли 2023 ҳастай. мошин мотораш хоб алишам мешавад. хеле мутассифам бо мотора мошин алиш мешавад. телефон кунедон. мошини фурӯшӣ навбатӣ дӯстони азиз, Toyota Mark D солиш 1997 дар душанбе бо нархи 29700 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотор D, коробкаш автомат. срочна сум дар кораи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. алиш намешавад. 4 баллон ва аккумулятор нав. задагӣ пусидагӣ умуман надорад. документаш буд шудагӣ камакак расход дорад. дар вақти савдо минус мекунем. савдо дар назди ҳамин Toyota Mark D дӯстони азиз. ҳамин қадар маълумот баҳри шумо, баҳри ҳамон нафарое ки моро тамошо кардастен. хуш ба ҳоли ҳаматон. бо маълумотҳои иловагиша рақамошона занг мезанед. бо мепурсенша наворои мо шумода маъқул боша. агар дар комментария ҳатман нависем бародари азиз, наворо тенҷа ба пеш. мошини фурӯшии навбатӣ, ҳамон нафарое ки моро дар комментария менависен ласети, агар моро шунависта бошед, агар хуш ба ҳолтон, дар комментария ҳатман нависен ки мо шуморо тамошо кардастем. Daewoo ласети солиш 2008 айни ҳол дар душанбе бо нархи 43500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотор 1.6 литр, коробка передачи автоматика. рости шалпаш бачаҳо, ҳолатиш хуб. ласети дар кузови седан, тоза, задагӣ надорад. мотораш созай, хадавои соз, климат контрол, обогреви сидани, мултирул, оинаҳош қад мешавад. хулоса комплектни ҳамаш созай, номерош транзит, ҳуҷҷат буд шудагӣ. баъди соати 10 саҳар занг занен. илтимос кардан баҳри тамошобинон. солиш 2008 43500 сомон. касе ки мехарад марҳамат кунед. мегзарем ба Zefira фурӯшӣ дӯстони азиз. Opel Zefira рости ми навори ирӯзада фақат мо ҳар хел мошина гирифтем, чунки ҳастанд нафарое ки моро тамошо мекунанд. умедворам ки мо наворое мекунем ода маъқул боша. солиш 1999 дар кони бодом қарор дорад бо нархи 50000 сомонӣ. барои таксӣ фикр мекунем ки ҳамин мошин созай. мегирен ҳамин 6-7 нафар мисол бор мекунем. душанбе Кулобай, душанбе Ёвонай, ҷое боша таксӣ мезанем бачаҳо. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотор 1.8, коробкаш
механика пробеги 270,000 километр. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 50,000 сомонӣ. мошин дар куни будом. аввал зангшон занем бачаҳо, ҳамин рақамҳошон кор мекунад намекунад. баъзешон мефурӯшанд мекушанд. баъдан я фикртонро бинед. мошини фурӯшии навбатии Volkswagen Golf қабул кардем. баҳри шумо солаш 99 39600 сомонӣ нархаш. айни ҳол мошин дар Панҷакент қарор дорад. сӯзишвориш бензини газай. кузов хечбек, мотор 1.8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулоса мегарда мошин 4 та электропакет, климат контрол, кондитсионер, краска тоза, мотораш 1.8 литр, механика, балоно 70-80%, мотор, коробка ходовой соз, документ пока ҳастай. солиш 99 Volkswagen Golf харо маромад успед кунен бигиренша. мошин хона, замин, квартира, техника боша. агар метавонед равон кунен, мо рекламаш мекунем бачаҳо. мошини фурӯшӣ ахиронам бигем хато намекунем дӯстон азиз. Opel Vectra B солиш 1996 дар исфара бо нархи 37000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан. мотор 1.6 245000 километр пробег. коробка механика, 4 балони 70-80%. касоне ки мехаранд ҳамин рақамҳоиро екрамдада занг зананд. боз камтар муомила ҳам мешавад. техосмотр то июла ҳастай. 4 балони корӣ, мотор простой, савдо дар пеши мошин 37000 сомонӣ нархаш. инҷа навор ба охир мерасад бачаҳои азиз. касе ки лайк намуда, лайкҳоро монен, навори пагара жад кунед. иншоалло беҳтарин навор пага мешавад. боқӣ дар амони худованд бошед.